ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Мо имрӯз як хонаи фурӯширо ба навор мегирем. Хона қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, поёни управление ГАИ. 6 сотиқ заминай, 5 дар хона бетоноша рехтагӣ тайёранд. Об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. Гирдаш маҳкам аст. Дута временка дорад. Временкаош бо ремонти замонавӣ таъмин аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаро сирочина фурӯхта мешавад. нархаш $35,000. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. ҳама ҷои хонаро ба навор гирифтагием. то охир тамошо кунед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 6 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. хонаро сирочина фурӯхта мешавад. нархаш $265,000. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. ҳама киса саломат бошед. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. хайр дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хайр.